дар таърихи давлату миллатҳои ҷаҳон рӯйдоду санаҳои муҳиме ҳастанд, ки аҳамият ва мақому манзалати онҳо бо гузашти солҳо ҳамчун сарвати миллӣ баландтар мегарданд ва мардумро ба эҳтирому арҷгузорӣ ва ҳифзу густариши ин дастоварду бозёфти гаронбаҳо ҳидояту раҳнамоӣ месозанд. Барои халқи Тоҷикистон рӯзи ваҳдати миллӣ аз ҷумлаи чунин санаи таърихӣ ва тақдирсоз ба ҳисоб меравад. Бахшида ба солгарди навбатии рӯзи ваҳдати миллӣ, чорабинии тантанавӣ дар толори кӯхи рӯдакии маркази вилоят бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва фаъолон баргузор гардид. воқеан 27 июни соли 1997 рӯзи муборак ва солест, ки дар таърихи пуршарафи халқи кӯҳанбунёд ва мутамаддини мо бо ҳарфҳои зарин сабт гардидааст. дар ин соли хуҷаста Тоҷикистони соҳибистиқлол ба марҳилаи нави таърихи худ қадам ниҳод. вобаста ба ин саҳнаи муҳим дар ин рӯзҳои пурфайзу нишод, ки тамоми сокинони Тоҷикистон аз ҷумла мардуми сарбаланди Суғдзамин иди ваҳдати миллиро таҷлил менамояд, бо иштироки роҳбарияти вилояти Суғд ва фаъолону роҳбарони шаҳру ноҳияҳои вилоят чорабинии тантанавӣ баргузор гардид, ки дар оғози он раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз таърихи ба даст овардани ваҳдати миллӣ ва заҳмату талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар шуда, қайд намуд, ки ваҳдат нишонаи сулҳу оромӣ, некуаҳволии халқ, созандагӣ ва ободкорӣ ва пеш аз ҳама бозгӯи бахти баланди ҳар миллате маҳсуб мешавад, ки ин арзиши бебаҳои ҳаётро ҳифз мекунад. ҳодисаҳои ҷаҳони имрӯза ба он далолат мекунад, ки ваҳдату оромӣ беш аз ҳар вақта ба ҳифзу таҳкими ниёз дорад, зеро ваҳдат пойдевори ҳар як миллат ба ҳисоб рафта рушди тараққиёт, беҳбудии зиндагии мардум бевосита аз он ибтидо мегирад. ваҳдати миллии Тоҷикистон, ки бо ҷонбозиву талошҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фитрати халқи сулҳхоҳу матинирода ба даст омад, ҳамчун рамзи эҳёи миллати кӯҳанбунёди тоҷикон неҳмати волост. ҳамчунин илова гардид, ки воқеан ҳам созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ, ки 27 июни соли 1997 ба имзо расид, давлати ҷавон ва тоза истиқлолро аз вартаи нобудӣ наҷот бахшид. ин созишномаи таърихии замоне имзо шуд, ки дар кишвар ҷанги бераҳмона давом мекард ва худ рӯи амал омадани созишномае, ки заминаи таъминкунандаи сулҳ аст, на ба ҳар ҷониб манфиатовар буд. маҳз ҷонисориҳои фарзанди фарзонаи миллат Эмомалӣ Раҳмон буд, ки ҳадафҳои умумимиллӣ ба ҳадафҳои ҷудогона пирӯз шуданд. сулҳу субот пойдевории ҳастии ҳар миллат аст. раиси вилоят ҳамчунин қайд намуд, ки ваҳдати миллӣ на танҳо барои мардуми Тоҷикистон, балки барои ҷаҳониён мактаби боэътимодбахшу тақдирсоз аст. таҷрибаи сулҳи тоҷикон бо рӯҳи осоишта, яъне музокира, ҳаллу фасли низоъро ба хубӣ нишон дод. омӯзиши ин мактаби бузург барои пойдории сулҳу оромӣ хеле муҳим аст. сулҳи тоҷикон имрӯз ҳамчун таҷрибаи камназир барои барқарор кардани оромӣ дар бисёр давлатҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. ин мактаби бузург боиси ибрати ҷаҳониён гаштааст. тавре пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карда буданд, мо фарҳанги сулҳу суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро қадр ва ҳифз менамоем, зеро сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ барои ҷомеаи мо дастоварди бузурги таърихӣ ва зиёда аз ин заминаи асосӣ дигаргунсозии демократӣ мебошад. имсол бисёр соли таърихӣ аст, соли барои Тоҷикистон соли фаромӯшнашаванда аст. дар вилоят аллакай 92% нақшаи бунёди иншоотҳо мо ба итмом расондем, ки инам аз сулҳу ваҳдат, аз ҳамин муттаҳидӣ ва дастгирии пешвои муаззами миллат ва дастгирии мардуми заҳматкаши вилоят аст, ки имрӯз мана корхонаҳои саноатӣ зиёд шуда истодааст. мактабҳо мо 30 мактаб бунёд карда истодем дар деҳаҳои дурдасти, ки имрӯз мактаб муаммо буд, бисёр шароит вазмин буд дар ноҳияи Шаҳристон, дар ноҳияи Айнӣ, дар деҳаи Зеробод, дар ҷамоати Анзоб, ки бисёр як баланд қариб 2400 метр баландӣ аст, як мактаби замонавӣ, як мактаб интернат, коргоҳи дӯзандагӣ ва як таваллудхона барои ҳамин деҳа бо дастгирии пешвои муаззами миллат. дар тамоми деҳаҳои дурдаст имрӯз зиёда аз 30 мактабҳои замонавӣ ҳамисол мо сохта ба истифода медиҳем. дар бахшида ба 30 солагӣ 300 корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ шуда истодааст. имсол 120 мешавад. кӯдакистонҳои замонавӣ қариб 300 километр мо роҳҳоро мунфарш мекунем, чароғон мекунем. зиёда аз 25 фабрикаҳои мурғпарварӣ барои ҳам гӯшти паҳрезӣ, ҳам барои истеҳсоли тухм. бо дастгирии пешвои муаззами миллат ҳамин ваҳдати миллӣ якдигарфаҳмӣ аст, ки имрӯз ҳам саноат рушд ёфта истодааст, ҳам иқтисодиёт, ҳам сохтмон, ҳам фарҳанги мо, ҳам таърихи мо, ҳама намудҳо пеш рафта истодааст, ки ин дастгирии ҷаноби олӣ
و شمایان من مردمی سربلند و زحمتکرین ولایت سوخت است که ما افتخار میکنیم. در انجام بخشیده به این صحنه تاریخی مردم شرفمندی تاجیک برنامه کنسرتی هنرمندان ولایت سوخت برگزار گردید. در جایی که وحدت باشد آنجا فیض و برکات است، آنجا علم و دانش رشد میکند و روی به تبادلات میارد. دائما شب و روز پیوسته ما به پیشوای معظم ملت پرزیدنت محترم جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان احسن و تشکر میگوییم، چون این نعمت بی‌بها محض به تلاش های پیشوای معظم ملت که این گونه خصوصیت را خداوند تنها به بندگان دوست داشته ترینش می دهد به دست آورده است. همگان شاهد آن هستیم و تاریخ با خطهای زرحلین ثبت کرده است که پیشوای معظم ما اولین شده از بحر کینه و کدورت گذشتند، دست به دست مخالفین دادند و وحدت را به دست آوردند. باعث تاکید است که به امضا رسیدن سازشنامه عمومی استقرار صلح و رضایت ملی در تاجیکستان که به واسطه در زمینه خرد دوراندیشانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و خلق شرفمند کشور به عمل آمد، واقعا یک رویداد بسیار مهم و نادری بود که برای پایان یافتن جنگ برادرکش، برای به وطن برگرداندن هزاران گریزگان و گذاشتن پایدیوار مستحکم بنیادکاری و سازندگی اساس گذاشت. البته وحدت کلمه مقدس است. وحدت برابری استقلالیت می ایستد. ما شکر میکنیم که از روزی که وحدت در دیار ما پایدار شده است، تمام حیات مردم دیگرگون شد. پیشروی هایی که ما میبینیم همه این البته تحت رهبری پیشوای ملت با شرافتی استقلالیت جمهوری تاجیکستان و وحدت ملی است. وقتی که در یک دیار تنجی و آرامی باشد، در آنجا خیر و برکه می شود، آبادی می شود. البته در برابری خدمات های بزرگی که پیشوای ملت در نزد دولت، در نزد ملت، در نزد خلق انجام دادن، رسیدن به وحدت این یکی از خدمات های بسیار ارزنده، شایسته و بزرگ می باشد. و درباره نقش مؤثر پیشوای ملت برای رسیدن به وحدت ساعت ها سخن گفتن ممکن است. خب اثرهای زیاد انشا شدند. یک مثال همین است که محض در دوره مذاکرات تاجیکان که از سال 1994 تا سال 1997 ادامه یافت، برابری فعالیت کمیسی دو طرفه که واقعا خیلی پرشدت جریان میگرفت و در رفت و گفتشنا بسیار مسئله های معما طلب پیدا میشدند، ولی محض با دخالتی با اشتراک بی‌واسطه پیشوای ملت حل و فصل یافت. گزارش قدرت‌الله رحمت‌الله صدر ارسلانов اخبار. با اشتراک مدیران شعبه‌های معارف، دیرکتوران مرکزهای دریافت و رشد استعدادها، آموزگاران پیشقدم و ورزیده از مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌های ولایت و غالبان المپیاد جمهوریوی از فن‌های تعلیمی در گیمنازی رقم 1 شهر خوجند نتیجه گیری المپیاد جمهوریوی ولایت سوخت در سال 2020-2021 دایر کرده شد. 129 نفر خوانندگان ولایت سوخت که در المپیاد جمهوریوی از فن‌های تعلیمی به گرفتن جایهای افتخاری نایل گردیدند، با دیپلم، مدال و تحفه خاطره‌ای وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانده شدند. در تالار مجلسگاه گیمنازی رقم 1 شهر خوجند نتیجه‌گیری المپیاد جمهوریوی ولایت سوخت در سالهای 2020-2021 با اشتراک دیرکتور مرکز جمهوریوی دریافت و رشد استعدادها تاج نثار محمد و معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی و سردار ریاستی مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی و میانه عمومی وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان دایر گردید. در آن مدیران شعبه معارف، دیرکتوران مرکزهای دریافت و رشد استعدادها، آموزگاران پیشقدم و ورزیده از
муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилоят ва ғолибони олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ аз фанҳои таълимӣ ширкат варзиданд. Чорабинӣ яъне мукофотонидани ғолибони олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанҳои таълимӣ дар арафии таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор гардид. таъкид карда шуд, ки ҳамасола дар миқёси ҷумҳурии Тоҷикистон миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ баргузор мегарданд, ки баҳри баландбардоштани савияи дониши ҷавонон нақши муҳим мебозад. ҷавонони болаёқати вилоятии суд бо дастовардҳои намоён аз олимпиадаҳои чӣ вилоятиву ҷумҳуриявӣ бо ифтихору сарфарозӣ бармегарданд. شکرانه از آن دارم که در چنین کشوری محبوب و عزیز عمر به سر برده ایستادم و به همه غمخوری‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان عرض سپاس میکنم که برای ما خوانندگان تمام مؤسسه‌های جمهور چنین شرایط را برای بلند برداشتن سطح خوانشمان فراهم آورده‌اند. خیلی چند سال است که در همه دوره‌های ولایتی جمهوریوی و بین‌المللی المپیادهای فنی اشتراک نموده سزاوار جایهای اول گشته ایستادم و سال روان در شهر حصار دور جمهوریوی المپیاد فنی مکتب بچگان شده گذشت از فن بیولوژی اشتراک نموده سزاوار جای دوم گشتم. ҷавонону наврасон ки ояндаи давлату ҳукумат аз онҳо вобастагии зиёд дорад, бояд имрӯз дар ҷодаи илмомӯзӣ, донишандӯзӣ фаъол бошанд, зеро дар ҷавонӣ хондан машқ дар санг баста нафтаанд. гузаштагони мо ҳукумати кишвар барои рушди соҳаи маориф тамоми шароитҳоро муҳайё сохта, барои саводнокшавии ҷомеа таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунад. соли ҷорӣ ман аз фанни биология дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам و در این المپیادا سزاوار جای دوم و مدال نقره گشتم. من اینچنین با مهیا بودن شرایط ها در بسیار المپیادهای بین المللی اشتراک کردم. مثال در المپیاد انتالیا سزاوار جای سوم گشتم و این همه محض با کوشش و غیرتی پیشوای ملت محترم امام علی رحمانی باشد که برای ما جوانان چنین شرایط های خوب را برای دانش خود را سایقل دادن و خود را سنجیدن مهیا کردم. дар идома ба 129 нафар хонандагон ки дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанҳои таълимӣ ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил гардиданд, бо диплом, медал ва тӯҳфаҳои хотиравӣ вазорати маорифи илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. дар байни 68 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии азизамон шаҳри Исфара дар ҷои ҳафтум ба гирифтани 100 медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ و در ولایت سوخ در بین 18 شهر و ناحیه در جای اول قرار دارد. البته این نشان می‌دهد که شرایط تعلیم و تربیت، سطح دانش خوانندگان، پایه ماده تکنیکی مؤسسات تعلیمی در اساس دستگیری‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشور ما محترم امام علی رحمان و رئیس ولایت سوخ محترم رجب احمدزاده خیلی خوب قرار دارد. ҳамзамон барои саҳми шоиста дар пешрафти соҳаи маориф, иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва рушду нумӯи соҳа, тарбияи мутахассисони сазовор, дастгирии ҳамешагӣ ва таваҷҷӯҳи эътибори доимӣ ба ривоҷи ҳаракати олимпӣ, дарёфт ва тарбияи хонандагони соҳибистеъдоди вилоят, меҳнати пурмаҳсул ва ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, директори Маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо Тоҷинисо Маҳмадова бо сипосномаи раёсати маорифи вилоят сарфароз гардонида шуд. барои саҳми арзанда гузоштан дар соҳаи илму маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон дар замири хонандагон парваридани меҳру муҳаббат нисбат ба ватану миллат, таълиму тарбияи насли наврас, рушди ҳаракати олимпӣ ва барои ишғол намудани ҷои дуюм дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо сипосномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони шаҳри Хуҷанд ва ноҳиб Бобоҷон Ғафуров, мудирони маориф ва омӯзгорони бо таҷрибаи муассисаҳои таълимии вилоят ки хонандагонашон дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанҳои таълимӣ ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил гардиданд, бо ифтихорнома ва сипоснома сарфароз гардонида шуданд.
дар маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд бахшида ба 24-солагии ҷашни ваҳдати миллӣ конференсияи вилоятии илмӣ амалӣ дар мавзӯи ваҳдат саодати халқ аст баргузор шуд. дар чорабинии намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, олимон ва фаъолони ҳизби халқии демократии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва дигарон бо маърузаҳо баромад карда ҷанбаҳои гуногуни ваҳдати миллиро аз назари илмӣ баён намуданд. ҳамчунин дар шаҳри Исфара ба ифтихори солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ чорабинии бошгоҳи идона баргузор гашт. дар маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, намояндагони кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва фаъолони ҳизб бахшида ба 24-солагии ҷашни ваҳдати миллӣ конференсияи вилоятии илмии амалӣ дар мавзӯи ваҳдат саодати халқ аст баргузор шуд. мақсад аз барпо намудани чорабинии мазкурро баромадкунандагон ва ташкилкунандагони чорабинии омӯзиши ҳамаҷонибаи хизматҳои шоҳани президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба ваҳдату якдилӣ ва роҳи таъйиннамудаи кишвари маҳбубамон арзёбӣ намуданд. конференсияро раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳусни оғоз бахшида дар ҷараёни муаррифӣ намудани натиҷаҳои сиёсати ваҳдатгироёна чунин иброз намуд, ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз дар иҷросиҳои 16-уми тақдирсоз гуфта буд, ки ман ба шумо сулҳ меоварам ва барои расидан ба ин мақсад ҷонамро дариғ намедорам. маҳз ҳамин суханон дар дили шаҳрвандони мамлакат тухми умедро ба ояндаи нек ба вуҷуд овард. дар ҷараёни чорабинӣ намояндаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғд, олимон ва фаъолони ҳизб ва дигарон бо маърузаҳо баромад карда ҷанбаҳои гуногуни ваҳдати миллиро аз назари илмӣ баён намуданд. қайд гардид, ки ҷанги шаҳрвандӣ бар миллати мо таҳмил гардида чун ғурмагаз давлати ҷавони Тоҷикистонро фарсахҳо ба қафо партофт. шукрона, ки соли 1997 созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ба имзо расида ва дар кишвар сулҳу субот ҳукмрон гардид. маҳз ҳамин омил аст, ки сиёсати сулҳофарини роҳбари тоҷикон дар сатҳи байналмилалӣ намунаи беҳтарини созиш муаррифӣ мешавад. ваҳдати миллӣ таъмини осудаҳолии сокинони кишвар аст ва бузургтарин дастоварди миллии тоҷикон маҳсуб меёбад. самимият, ҷасорат, майли бозоварии гурездагони тоҷики хориҷ аз мамлакат, дипломатияи олӣ ва дигар сифатҳои шахсии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имкон ба вуҷуд оварданд, ки он солҳои мудҳиш анҷом ёфта ваҳдати миллӣ тантана намояд. ваҳдати миллӣ нишонаи боэътимодии ҳамоҳангии роҳбари давлат бо мардуми Тоҷикистон аст. ваҳдати миллӣ имкон фароҳам овард, ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз бумбасти коммуникатсионӣ раҳо ёфта бо назардошти сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва истифодаи оқилонаи захираи об дар мамлакат барои саноати кишоварзӣ ба таъмини амнияти энергетикӣ ва озуқаворӣ муваффақ шавем. имрӯз чӣ дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он ҷомеашиносон сулҳи тоҷиконро омӯхта, онро ба ҳайси дастоварди таърихӣ дар кишварҳои худ барои татбиқ тавсия медиҳанд. аз ин хотир сулҳи тоҷикон ва расидан ба ваҳдати миллӣ бо ташаббус ва талошҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи муосир абадан сабти ном шудааст. ваҳдати миллӣ ҳамчун сиёсати сулҳофарини рушду тараққии ҷумҳурии Тоҷикистонро аз лиҳози иқтисодию иҷтимоӣ таъмин намуда барои устувор гардидани низоми сиёсӣ дар кишвар мусоидат намуд ва истиқлолияти давлатиро таҳким бахшид. сокинони шаҳру диҳоти Исфара чун дигар мардуми кишвар ҷашни 24-солагии рӯзи ваҳдати миллиро бо шукргузорӣ аз суботу оромӣ ва рушду шукуфоии Тоҷикистони азиз бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. ба ин муносибат дар кохи фарҳанги ҷамоати диҳоти Воруғ ҷамъомади идона баргузор гардид. арзишмандию аҳамияти бузургу тақдирсози созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ, саҳму нақши сулҳоварона, мақому манзилати ваҳдатофарона ва хизматҳои бебаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ба имзорасонии созишномаи сарнавиштсоз ва истиқрори сулҳ зимни суханрониҳои раиси шаҳри Исфара ба намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд возеҳу равшан бозгӯӣ ёфтанд. зимнан тазаккур дода шуд, ки ақлу хиради азалии мардуми тоҷик ва рӯҳи тавонои пешвои асили халқу миллат, сармеъмори сулҳу ваҳдат президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон буд, ки созишномаи сулҳ сангарҳоро шикаст, кинаҳоро дур кард ва захмҳоро шифо бахшида мардуми тоҷикро ба гирди дастархони ваҳдат ҷамъ овард. ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва маънавию фарҳангии ҷомеаи мо марҳалаи тозаеро оғоз намуда ба эъмори ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва иҷтимоӣ вусъати тоза бахшид. аз ин хотир қадру манзилати санади сулҳи мо баробар ба эъломияи истиқлолияти мост, чунки яке агар барои мо мустақилият оварда бошад, дигаре дар сарзамини азиятдидаи мо сулҳу субот ва ваҳдати миллиро таъмин намудааст. бояд тазаккур дод,
ки бо мақсади дар сатҳи баланди сиёсиву фарҳангӣ истиқбол гирифтани ҷашни ваҳдати миллӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳру диҳоти Исфара корҳои созандагӣ ва ободонӣ, бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ, сохтмон ва таъмиру тармими роҳҳо, binою иншоот, муассисаҳои соҳаи маориф ва фарҳанг, баландбардоштани ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзӣ, таъсиси ҷойи кории иловагӣ, кабудизоркунии кӯчаву хиёбонҳо, боғҳои фароғативу истироҳатӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳи доимӣ қарор гирифта, дар ин давра ба истиқболи ин ҷашни бузурги миллӣ 420 иншоот бунёд ва таъмиру аз навсозӣ гардидааст. дар рафти таҷдиди ҷашни ваҳдат дар вазъияти тантанавӣ ба пешқадамони соҳаҳои гуногуни шаҳру диҳоти Исфара сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. санъаткорони бахши фарҳанги шаҳр бо барномаи зебову ҷолиби васфкунандаи сулҳу субот, ваҳдату якдигарфаҳмӣ ва истиқлолияти милливу давлатӣ хотири иштирокдоронро шод гардониданд. дар ноҳияи Спитамен ҷиҳати саривақт пешгирӣ аз пайдоиш ва хуруҷи бемории сироятии COVID-19 тадбирҳои мушаххас андешида шуда дар тамоми муассисаҳои тандурустии ноҳия маводи тиббӣ ва дорувории зидди вирусӣ ба таври кофӣ захира карда шудааст. вобаста ба ин аллакай чанд маротиба ҷаласаи истиҳдоди ноҳиявӣ баргузор гардида кор дар ин самт ҷоннок карда мешавад. чихело мушоҳидаҳо нишон медиҳад имрӯзҳо дар аксар кишварҳои рӯи олам бемории сироятии COVID-19 дубора авҷ гирифтаву олимону мутахассисони соҳаи тандурустӣ ҷиҳати пешгирӣ ва паҳншавии он чораандешӣ менамоянд. санаи 21 июн аз тарафи ситоди ҷумҳуриявӣ вобаста ба қайди дубораи коронавирус дар Тоҷикистон хабар дода шуд. вобаста ба масъалаи мазкур ситоди вилоятӣ гузаронида шуда масъулини соҳаи тандурустӣ ҷиҳати саривақт пешгирии ин вабои аср муаззаф гардиданд. дар ин раванд дар ноҳияи Спитамен аз тарафи кормандону масъулини шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббиву санитарии ноҳия тадбирҳои мушаххас андешида шуда баробари захираи маводи тиббӣ гардиши хона ба хона пурзӯр карда мешавад. дар зерсохторҳои кӯмаки аввалияи тиббиву санитарии ноҳия 2 маркази саломатии ноҳиявӣ, 9 марказҳои саломатии деҳот, 8 бунгоҳи саломатӣ фаъолият мебарад ки дар онҳо зиёда аз 300 нафар кормандони соҳа ба мардум хизмат мерасонанд. дар беморхонаи марказии ноҳия низ ҷиҳати саривақт пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 маводи зарурии тиббӣ захира гардида кормандон омодагии худро баён медоранд. айни замон дар анбори захиравии беморхонаи марказии ноҳия гипохлориди натрий, дастпӯшак, корҷома, ниқоб, айнак, доруҳои зидди вирусӣ ва ғайра захира гардида масъулин иброз медоранд ки дар сурати пайдо шудани ин вабои аср дар ноҳия ҷиҳати муолиҷаи маризон ҳамаҷиҳата омода мебошанд. дар беморхонаи ноҳияи Спитамен барои пешгирии бемориҳои сироятӣ ва илтиқоби шуш COVID-19 захираҳои доруворӣ монанди доруҳои зидди вирусӣ ва дорувориҳои барои бемориҳои интихоби шуш омода карда шудааст. ҳамчунин ниқоб, дастпӯшакҳо, либосҳои махсус, комбизон захира карда шудааст. мо табибон омода ҳастем ки беморонро бо пуррагӣ табобат намоем. баробари муассисаҳои тиббӣ дар маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологии ноҳия низ маводҳои зарурӣ аз қабили гипохлориди натрий, ниқоб, маҳлулҳои безараргардонӣ, либосҳои яккарата, дастгоҳҳои махсуси дорупошак ва ғайра захира гардида аз тарафи мутахассисон мувофиқи реҷаи муайян дар мавзеъҳои ҷамъиятӣ ва муассисаҳои ноҳия корҳои безараргардонии саривақт анҷом дода мешавад. баҳри пешгирии интиқол ёфтани бемории сироятии коронавирус дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дар муассисаҳои томактабӣ, муассисаҳои умумӣ, бозорҳо, нуқтаҳои савдо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда истодааст. ҳамаи муассисаҳои табобатӣ зери назорати қатъӣ қарор доранд. беморон ва ташрифовардагон бо риояи ҳатмии масофаи иҷтимоӣ фаро гирифта шуданд ва ҳамаи онҳо барои пешгирии бемории сироятии коронавирус корҳои фаҳмондадиҳӣ бо онҳо гузаронида шуда истодааст. дар худи марказ захираи кофӣ маҳлули гипохлорид натрий, дастпӯшакҳо, либосҳои яккаратаи муҳофизатӣ, ниқобҳо ва маҳлулҳои безараргардонӣ кофӣ ҷамъоварӣ карда захира карда шудааст. кормандону мутахассисони соҳаи тандурустии ноҳия дастгириву пуштибонии доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба хубӣ эҳсос намуда омодагии худро барои пешгирии саривақтӣ аз пайдоиш ва хуруҷи бемории сироятии COVID-19 баён дошта дар навбати худ таъкид медоранд ки сокинон бояд аз эҳтиёт кор гиранд ва худу наздиконро ҳифз намоянд.
дар шаҳри гулистон ба бунёди инфраструктури соҳаи сайёҳӣ ва табобатӣ ба рушди ҳамаҷонибаи он замина фароҳам оварда мешавад. Дар комплекси абдуқодир ҷабборзода ки дар соҳили баҳри тоҷик сохта шудааст, дар баробари табобату истироҳат меҳмонхона низ барои қабули сайёҳон фаъолият дорад. гузориши навбатӣ барнома мавзӯъро пурра месозад. зуҳро иброҳимова, сокини шаҳри душанбе, имрӯз дар яке аз осоишгоҳҳои замонавии шаҳри гулистон саломатии худро барқарор мекунад. ин зани рӯзгордида мегӯяд, ки ба шарофати пойдории сулҳу субот ва ваҳдату ҳамдилӣ имрӯз тоҷикистон ободу зебо гардида, бо бунёди чунин инфраструктури замонавӣ барои тавбату истироҳати сокинон шароит муҳайё карда шудааст. ин ҳама дастовардҳоро ӯ самараи замони собистиқлолӣ маънидод мекунад. ما اینجا به سر دوشنبه آمدیم، دم گرفتم به خسرو دم گرفتیم پیش بحر قیراقم به همه شرایط مهیا، هم دکترای نقص، همه هاشون خسرو به ما خدمت کردیم. имкониятҳои сайёҳӣ, тавбатӣ ва фароғатии шаҳри гулистон самаранок истифода карда мешавад. бо ин мақсад дар соҳили баҳри тоҷик бо иқдоми соҳибкорони ватандӯст инфраструктури тавбативу сайёҳӣ бунёд ва бо ин васила барои ҷалби сайёҳони дохилу хориҷ тавбати сокинон тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад. чуноне ки мо медонем шаҳри гулистон дар баробари шаҳри саноатӣ буданаш ҳамчунин шаҳри сайёҳӣ мебошад, ки дар давоми солҳои собистиқлолӣ бо сохта ба истифода додани як қатор иншоотҳои муҳими сайёҳӣ аз он ҷумла баҳористон, шифо, соҳил, усмонҷом, ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ҷалби ҳарчи беҳтари сайёҳонро аз хориҷи кишвар ба шаҳри дӯстии халқҳо водор месозад. дар доираи корҳои созандагиву бунёдкорӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо саҳми соҳибкор абдуқодир ҷабборзода иншооти барҳаво бо тарҳу намои зебо сохта шуда имрӯз барои тавбату фароғат ва қабули сайёҳон хизмат мерасонад. қобили қайд аст, ки осоишгоҳи абдуқодир ҷабборзода моҳи апрели соли равон дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба вилояти Суғд бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Сабзалӣ Назирзода мавриди истифода қарор гирифта буд. имрӯз бо истифода аз шароиту имконоти фароҳам гардида кормандони осоишгоҳ дар барқарор намудани саломатии мардум саҳми худро мегузоранд. осоишгоҳи абдуқодир ҷабборзода барои барқарор намудани саломатии мардум аз гиёҳҳои шифобахш фаровон истифода мекунанд. дар осоишгоҳи мо ба воситаи гиёҳдармонӣ якчанд намудҳои маҳси барқӣ, маҳси дастӣ, сӯзандармонӣ, тавобатҳои физиотерапевтӣ аз ҷумла дарсинвал, фаризи барқӣ, ултрасадо ва дигар намуди воситаҳои пешрафта саломатии муроҷиаткунандагон барқарор карда мешавад. мо медонем, ки дар Тоҷикистон гиёҳҳои шифобахш зиёданд. дар раванди тавбат мо аз ин гиёҳҳои шифобахш васеъ истифода мебарем. бо қомат афрохтани чунин иншооти замонавӣ дар шаҳри гулистон симои шаҳр сол аз сол боз ҳам зебо мегардад. бо назардошти шаҳри сайёҳӣ будани шаҳри гулистон инфраструктури зарурӣ бунёд ва барои рушди соҳаи сайёҳӣ замина фароҳам мегардад. осоишгоҳи абдуқодир ҷабборзода аз ҷумлаи чунин иншооти ҷашнӣ маҳсуб ёфта барои иҷрои корҳои сохтмонӣ 3 миллион сомонӣ маблағ равона шуда буд. дар баробари тавбату истироҳат дар осоишгоҳ ҳамзамон меҳмонхона амал кунад, ки барои қабули меҳмонон омода мебошад. баъди мавриди истифода қарор гирифтани иншоот чандин нафар бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шудаанд. дар асоси дастури супоришгоҳи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои ободии як гӯшаи ватани азизи мо камар ҳикмат бастем. дар ин осоишгоҳ 10 нафар бо ҷойи кор таъмин карда шудааст. дар оянда шумораи кормандон зиёд карда мешавад. барои дастгирӣ ва ғамхории пешвои миллат миннатдории худмона баён мекунем. бунёди чунин иншоот ки метавонад дар баробари фароҳам овардани шароити истироҳату табобат ба рушди соҳаи сайёҳӣ замина гузорад, ин саҳмгузорӣ дар ободии як гӯшаи ватан арзёбӣ мегардад. зеро обод намудани ватан ва саҳм гузоштан дар корҳои созандагӣ ифтихор ва шарафи бузург маънидод мегардад. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Аъзам Шарифӣ ва Салимҷон Шамсиев аз шаҳри Гулистон.
соҳаи маориф дар мадди назари ҳукумати мамлакат қарор дошта ҳаммасола ҷиҳати баландбардоштани сатҳи таълиму тарбия барномаҳои мушаххас қабул карда мешаванд. дар ин раванд масъулини шӯъбаи маориф дар ноҳи мастчо кӯшиш доранд ки бо истифода аз имконоти фаррух насли ояндасози миллатро бо саводу бо маърифат ба камол расонанд. соҳаи маориф дар кишвар яке аз самтҳои асосӣ ва афзалиятноки кишвар арзёбӣ гардида таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ нисбат ба рушди он таи солҳои охир хеле афзуда аст. маҳз бо қабул шудани барномаҳои давлатии соҳавӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо раванди таълиму тарбияи насли наврас хуб ба роҳ монда шуда вазъи кунунии муассисаҳои томактабӣ дар ноҳияи мастчо беҳтар мегардад. дар муассисаҳои томактабӣ ки феълан мавсими солимгардонӣ идома дорад, барои боз ҳам ҷалб намудани кӯдакон ба бозиҳо ва рангину хотирмон гузарондани ин мавсим чорабиниҳои гуногуни маърифативу варзишӣ роҳандозӣ карда мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми худ гуфтанд ки мо бояд ба зинаи аввалини таълиму тарбияи томактабӣ аҳамият диҳем. соли 2014 агар дар кӯдакистони мо 90 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда буданд, ҳоло бошад дар кӯдакистон 150 нафар кӯдакон тарбияю таълим гирифта истоданд. мо ҳамеша ҳаракат мекунем ки кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳампарастӣ, адабу одобу ахлоқи намунавӣ, меҳру муҳаббат бо ҳамдигар тарбият намоем. дар ноҳияи мастчо айни замон 11 муассисаи томактабӣ фаъолият мебарад. дар муассисаҳои ин минтақаи вилоят мутобиқи барномаи таълимии беҳдоштӣ машғулиятҳо бештар дар ҳавои кушод гузаронида мешавад. дар кӯдагистонҳои ҷамоатии обурдони ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми падару модарон марҳила ба марҳила гурӯҳҳо ва майдончаҳои варзишӣ таъмир ва шароити хубии таълиму тарбия фароҳам оварда мешавад. бино ба иттилои мураббиён, дар ин давра бачаҳо бештар ба табиати зебо, гулҳои ороишӣ ва муҳити зист шиносоӣ пайдо менамоянд. ҳамчунин тарбияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тавассути гузарондани якчанд машғулиятҳо дар ин давра муҳим шуморида мешавад. дар кӯдакистони мо бо забони русӣ ҳафтаи 2 маротиба ва хурдсолон ҳафтаи 1 маротиба дарсҳои забон рӯзӣ гузаронда мешавад. дар давраи солимгардонӣ саъю кӯшиш карда истодем. ҳозир таъмир рафзода аст. ҳафз мора яъне ки ба итмом расонем таъмириша, об ташкил карда шавад, хок ташкил карда шавад. барои кӯдакон бояд шароити созандаи арзанда муҳайё созем ки то ки таълими тарбияи хуб фаро гирифта шавад. бино ба иттилои мудири шӯъбаи маорифи ноҳияи мастчо, дар ҳудуди ноҳия ниёз ба кӯдакистон бештар буда, кӯдакони зиёд дар навбат қарор доранд. дар доираи 1300 рӯзи меҳнати зарддор ва истиқболи 30-солаги истиқлолияти давлатӣ дар ҳудуди ноҳия 2 кӯдакистони хусусӣ бунёд гардид ки андозае барои ҳалли мушкилот замина фароҳам овард. мо ба рушди муассисаи томактабии хусусӣ ҳам диққат дода истодем. ҳоло 2 муассисаи томактабии хусусӣ дар ноҳия амал мекунад ва шумораи инҳоро боз ҳам зиёдтар кардан кор аст, чунки дархост ба муассисаи томактабӣ зиёд аст дар байни мардум. кӯдаконашонро мехоҳанд ки оварда дар кӯдакистонҳо барои таълим тарбия монанд ва омода кунанд онҳоро ба мактабҳо. масалан соли гузашта худи бинои шӯъбаи маорифи ноҳия ки дар ҳолати садамавӣ қарор дошт, бинои нави ҳозиризамони сеошонагӣ бо тамоми таҷҳизоташ ба истифода дод шуд. кормандони шӯъбаи маорифи ноҳия аз ин ғамхории пешвои миллат бисёр сарафроз хушнуд буда миннатдории худро баён мекунанд ба президенти мамлакатамон. мо дар ҷавобан ба ин ғамхориҳо ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ки сатҳи сифати таълимро боз ҳам баландтару болотар бардорем. ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ҳарчи бештар фаро гирифтани кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ ва инкишофи зеҳнии насли ояндасоз бештар буда, дар паёми имсола ба ин масъала таваҷҷӯҳи махсус равона карда шудааст. мутобиқ ба тавсияи ситоди ҷумҳуриявӣ дар тамоми кӯдакистонҳои ноҳияи мастчо ба хотири ҳифзи саломатии кӯдакон ва кормандони соҳаи маориф роҳҳои пешгириву безараргардонӣ аз ҳар гуна касалиҳо андешида шудааст. Мастона Муҳиддиллозода, Сайдулло Раҳимов ва Ҳабиба Иброҳимзода барои барномаи иттилоотии ахбор.
با تشبث فدراسیون اتفاقهای کسبه کارمندان ساحه معارف بخشیده به روز وحدت ملی در ناحیه باباجان غفورов کنفرانس علمی دایر شد. در کنفرانس نمایندگان شعبه معارف ناحیه اوید دستاورد و پیشروی‌های کشور در سالهای صاحب استقلالی و سهم پیشروی ملت در پایداری وحدت ملی در پیشرفت کشور معروضه کردند. بخشیده بر روز وحدت ملی و سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در قصر فرهنگی ناحیه باباجان غفورov کنفرانس علمی ادبی تحت عنوان وحدت ملی زمینه مرحله تاریخی نوی دولتداری تاجیکان برگزار شد. چورابینی مذکور با تشبث فدراسیون اتفاقهای کسبه کارمندان ساحه معارف و علمی ناحیه باباجان غفورov با مقصد ارجگذاری به این سنه تاریخی و بیدار نمودن حس وطن دوستی در دل ساکنان راه اندازی کرده شد. رهبرت فدراسیون اتفاقهای کسبه کارمندان ساحه معارف و علمی ولایت سوخت و ناحیه باباجان غفورov همچنین نمایندگان شعبه معارف ناحیه حاضرین را به روز وحدت ملی که یکی از جشن‌های تاریخی مردم کشور به حساب می‌رود تبریک و تهنیت نمودند. قید کرده شد که 24 سال مقدم 27 ایونی سال 1997 با امضا شدن سازشنامه عمومی استقرار صلح و رضایت ملی در جمهوری تاجیکستان مرحله نوین دولتداری تاجیکان آغاز گردید. مردم سربلند تاجیک با سروری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و دست به دست آمدن وحدت ملی از امتحان صداقت، ایمان و تلاش ثبات و آرامی سربلندانه گذشته توانستند. محض رسیدن به وحدت ملی و بلند برداشتن اعتبار بین المللی کشور ما و وسعت کارهای آبادانی و سازندگی سبب گردید. ما تاجیک و تاجیکستانیان شکر از صلح و ثبات کشور میکنیم. شکر از آن میکنیم که طی سالهای آخر در فضای صلح و ثبات زندگی آرام و آسوده به سر داریم. این همه از زحمت‌ها و تلاش‌های بی‌واسطه سرور معظم کشور پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت ملی امامعلی رحمان میباشد. ما آموزگاران افتخار از آن داریم که در ساحه معارف به پیشروی‌های زیاد نائل گردیدیم و همه این را از صلح و ثبات کشور وحدت ملی میدانیم. ما شکر استقلالیت میکنیم و آموزگاران وعده میدیم که در تعلیم و تربیت نسل آبادکار و سازنده سهم ارزنده خود را میگذاریم. همچنین در کنفرانس اوید اعلان شدن سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی معروضه‌های پرمحتوا کرده شد. ذکر گردید که اعلان شدن این اقدام نجیب از طرف کل ساکنان از جمله کارمندان ساحه معارف با خوشنودی پذیرفته شده امکانیت فراهم آورد که رشد هنرهای مردمی در مؤسسه‌های تعلیمی رشد یابد و صف هنرمندان افزایند. در آخر چهاربینی برنامه رنگین موسیقی کارمندان شعبه فرهنگ ناحیه باباجان غفورov که عبارت از ترانه‌های مرغوب وطن دوستانه و ترنم کننده صلح و وحدت بود پیشکش حاضرین کرده شد. جهت پیشگیری و دوباره پهن گردیدن بیماری سیرویتی کووید 19 از طرف روبریات و کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی همه روزه در بین اهالی کارهای تشویقاتی و فهماندهی به راه مانده شده است. توسط بیشتر در گزارش همکسبانمان از دفتر مطبوعات شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت. با مقصد اجرای نقشه چورابینی‌های ستاد جمهوری اوید به پرزور نمودن چورابینی‌های ضد اپیدمیکی و طبق سپارش روبرت شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی و نقشه چورابینی‌های ایده‌ای شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی همه روزه ضمن خدمتبری در خط سیرهای پترولی بازرسی دولتی اتومبیلی با رانندگان واسطه نقلات مسافرکش اوید با نقاب محافظتی اداره نمودن واسطه نقلیات انتقال ندادن مسافران به نقاب‌های محافظتی و رعایت حتمی مسافه معین شده دستورهای ایلاوگی داده میشوند. همزمان با مقصد پیشگیری از بیماری مذکور و پرزور نمودن چورابینی‌های ضد اپیدمیکی از طرف کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی با استفاده از بلندگویک‌های واسطه نقلات خدمتی در نزد ایستگاه‌های آخرین، مرکزهای سودای خدمت‌رسانی و محل‌های استقامتی شهروندان کارهای تشویقاتی و فهماندهی به راه مانده شده است. این چنین جهت پیشگیری از دوباره پهن نشدن بیماری سیرویتی کووید 19 از طرف مسئولین شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی سنجشی رفت تمیزکنی و حالت تکنیکی واسطه نقلات مسافرکش در مؤسسه نقلیات شهر خوجان و ناحیه باباجان غفورov هنگام پیش از سفر برآمدن سنجیده میشوند. ضمن سنجش اینچنین با رانندگان واسطه نقلیات اوید به وضع تشویش‌آور صدمه‌ناک در راه‌های نقلیاتگرد ولایت در حالت خوبی سانیتاری و گیگینی نگاه داشتن واسطه نقلیات به نقاب طبی محافظتی انتقال ندادن مسافران و رعایت مسافه بهداشتی بین آنها دستور و مصلحت‌های مفید داده می شود. همچنین با مقصد بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان و پیشگیری از بیماری سیرویتی کرونا ویروس کووید 19 در دایره عملیات مدنیت شهرداری که در مقیاس ولایت جریان دارد
вохӯрии кормандони масъули шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бо раисони директорини муассисаҳо ва истиқоматкунандагони ҷамоати Ҳайдар Усмонови ноиб Бобоҷон Ғафуров хатсайри мусофиркашонии рақами 22 ва муассисаи нақлиётии шаҳри Хуҷанд барпо гардид. зимни баргузории вохӯриҳо масъулин оид ба вазъи садаманокӣ дар роҳҳои нақлугарди вилоят аз ҷумла дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сабабу омилҳои содиршавии онҳо пешгирӣ аз сироятёбии бемории COVID-19 ва мақсаду мароми амалиёти маданияти шаҳрдорӣ ҳарф зада аз онҳо хоҳиш намуданд, ки ҳангоми гашту гузор дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва рафту омад бо воситаи нақлиёти мусофиркаш аз niqobҳои муҳофизатӣ ҳатман истифода намуда масофаи беҳдоштиро қатъиян риоя намоянд. зеро солимии ҷомеа аз ҳар як фарди солимфикр вобастагии калон дорад. аз ин хотир роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд бори дигар аз кӯли шаҳрвандон даъват ба амал меорад, ки баҳри пешгирӣ ва сироятёбӣ аз бемории коронавирус яъне COVID-19 тавсия ва дастури ситоди ҷумҳуриявиро қатъиян риоя намуда баҳри солимии худ ва аҳли ҷомеаи шаҳрвандӣ саҳми худро гузоранд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. ҳамкори бахши иттилоотии телевизиони вилояти Суғд ширкати Экопен истеҳсоли дарути резои пластикӣ бо технологияи аврупоӣ саломату сарбаланд бошед.